осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ. Баҳор гулу гулзор. сабзаю себаргазор, майдони арчазор, садои паррандаҳо, пайроҳаи солимӣ. истироҳаткунандагон ҳар рӯз 3 маротиба 1 километри 3 километр бо ин пайраҳа рафту омад мекунанд ва бевосита ҳамин табиат худаш инсонро табобат мекунад. мана себ, навраи гули себ, баъди борони баҳорӣ ҳаво софу беғубор. кӯҳҳои осмонбӯс, ҷаннати рӯи замин. деҳаам худхин аҷоиб нозанин, ҳасти худ як ҷаннати рӯи замин. саломат бошед ба ҳамаи шумо барори кор. барномаи доктор Тоҳирӣ чӣ тавр одам бояд 100 сол умринад, бемор нашавад. ҳаракат кунед, аз думи саломатии худ шавед. бо мадади худо, табиат ва худи шумо ҳатман 100 сол умри пурбаракат мебинед. аз дасту пои худ намонед. саломат бошед.